Бародарони хеле азизу гиромӣ, модарон, хоҳарон, ҳақиқатан имрӯз дар шаҳри мо, дар шаҳри Кӯлоби мо як ҳодисаи гӯем ки дар ӯ қазои илоҳӣ буд, дар ӯ иродаи Аллоҳ рафтагӣ буд, рух дод ва бисёре аз бародарони мо, бисёре аз муҳиббону мухлисони мо, чӣ аз дохилу чӣ аз берун, ҳамагӣ барои мо ҳатто як таъзия баён кардан, як тасаллият баён кардан, дар ҳаққи ҳамаи онҳое ки зарар дидан, дуоҳои хайр кардан. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст? Пас ман барои шумо хизматрасонӣ пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем, ки агар шумо аз номи шабакаи Ҳоҷи Мирзо муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: ба номи бахшандаи меҳрубон. Алҳамдулиллоҳ вассалоту вассалому ало расулиллоҳ. Инна лиллаҳ ва инна илайҳи роҷиун. Ҳамаи мо аз Худо ҳастем ва ҳамаи мо бозгаштамон ба сӯи Аллоҳ ҳаст. Ҳамдардии худамро, таъзияи худамро, тасаллияти худамро ба тамоми он нафарҳое ки дар мусибате ки ба сари онҳо омад арз менамоям ва аз Аллоҳи меҳрубон дуогӯ ҳастам, ки Худои меҳрубон ин бандагоне ки бо қазои илоҳӣ ин дунёи фониро падруд гуфтанд, Худои меҳрубон ҷояшонро ҷаннати ҷовидонӣ бигардонӣ. Аллоҳи меҳрубон он бандагоне ки дар ин мусибат саломатиро аз даст доданд, дар шифохонаҳо ҳастанд, Худованд шифои комилу шифои оҷил насибшон гардонӣ. Худои он бандагоне ки дар ин мушкилот, дар ин мусибат зарарҳои молӣ диданд, Худои меҳрубон атокунандаи ҳамаи он молу амволу ҳар чӣ ки банда дорад, ҳама ту ҳастӣ. Худоё, молу амволи ин бандагонатро ҳам Худоё бар ин бандагонат боз зиёд бигардон. Бародарони хеле азизу гиромӣ, модарон, хоҳарон, ҳақиқатан имрӯз дар шаҳри мо, дар шаҳри Кӯлоби мо як ҳодисаи гӯем ки дар ӯ қазои илоҳӣ буд, дар ӯ иродаи Аллоҳ рафтагӣ буд, рух дод ва бисёре аз бародарони мо, бисёре аз муҳиббону мухлисони мо, чӣ аз дохилу чӣ аз берун, ҳамагӣ барои мо ҳатто як таъзия баён кардан, як тасаллият баён кардан, дар ҳаққи ҳамаи онҳое ки зарар диданд, дуоҳои хайр кардан. Бародарону хоҳарони хеле гиромӣ, Аллоҳ раҳмат кунад ҷаноби Хоҷа Ҳофизро. Мегуфт: Фиръавнро ба умр надодем дарди сар, зеро ки ӯ надошт сари дардҳои мо. Намрудро зи қудрати мо мамлакат расид, Қорун ғанӣ зи қудрати беинтиҳои мо. Мо парварем душману мо мекушем дӯст, Кас ро чӣ заҳрае аст ба чуну чарои мо? Ҳофиз, ҳамеша сабр кун андар балову ғам, шояд ки ӯ раҳо кунад сари дардҳои мо. Мо ба ҳамаи ин ҳамшаҳриҳои худмон, ба ҳамаи он мардуме ки дар ин мусибат зиёне болотон омад, зараре болотон омад, маслиҳати Аллоҳи меҳрубон, маслиҳати паямбари гиромӣ, маслиҳати ин азизони Худо ин аст ки дар ин лаҳзаҳо шумо сабр кунед. Модарону бародарони гиромӣ, агар мусибат, агар сахтӣ, агар мушкилот осон мешуд, номи яке аз дарҳои ҷаннатро сабр намегузоштанд. Аз ин лиҳоз дар ин лаҳзаҳо фақат маслиҳат ҳамин аст ки шумо сабра барои худтон пеша кунед ва дар ҳамин мушкилот бо Аллоҳи меҳрубона қаҳрша наёрен, Аллоҳи меҳрубона норозигиша наёрен. Аз донишманде пурсиданд ки вақте гап сари сабри зебо меравад, гап сари беҳтарини сабр меравад, оё гуфта метонем ки зеботарини сабр кадом сабр аст? Бубин, беҳтарини сабр кадом сабр аст? Ин донишмандам бисёр ҳарфи зебое гуфт. Гуфт зеботарини сабр, беҳтарини сабр ҳамун сабре ҳаст ки ҳамаи сахтиву мушкилот дар болои сарат омадасту, вале қалби ту бо алҳамдулиллоҳ мегӯяд. Бигзор хоҳаро, модарои азиз, ин мусибате ки бар болои шумо омад, ин мушкилоте ки ба болои шумо омад, ин беқазои илоҳӣ нест, ин беиродаи Аллоҳ нест. Худованд бинен дар Қуръон мегӯяд: аъузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим ва ма тасқуту мин варақатин илла яъламуҳо. Аллоҳро бубинен ки дар охири оят меояд чӣ мегӯяд? илла фи китобин мубин. Худои меҳрубон вақте тақдири дунёро вақте баён мекунад, вақте Аллоҳи меҳрубон мегӯяд як барге аз дарахт вақте ки меафтад, аз дарахт ҷудо мешавад, дар замин мезанад, бин илми мо дар ӯ ҳаст, огаҳии мо дар ӯ ҳаст. Пас шумо тасаввур кунед ки ин қадар мусибати калоне ки бар болои ин бандагонаш омад, Аллоҳи меҳрубон чӣ аз ин огаҳӣ надорад? Яъне ин қазои илоҳӣ буд, ин хости Аллоҳ буд ва дар ин иродаи Аллоҳи меҳрубон рафтагӣ буд. илла фи китоби мубин. Ва ҳамаи он ҳодисаҳо, ҳамаи он хушиҳо, ҳар чизе ки банда мебинад, Аллоҳи меҳрубон мегӯяд мо ира қаблан дар китоб сабт кардагием. Аз ин лиҳоз модаро, хоҳарои хеле гиромӣ, дар ин лаҳзаҳо ки сабр кардан бисёр аҷри баланде дорад, подоши баланде дорад, шумо ин аҷра, ин подоша аз даст натиҳед. Бин, коре нашавад ки ҳам фарзандомон дар ин мусибат ай даст рафт ё гӯем маҷрӯҳ шиданд, ин тараф вақте ки бо сабр намекунем, подоши ин сабр, подоши ин аҷрҳои ин сабрам, ин мусибатам, инам ай даст меравад. Яъне болои мо ду мусибат меяд, як мусибат не. Басанда аст модаро, падарои азиз, ки Аллоҳ мегӯяд инналлоҳа маъас собирин, Аллоҳ мегӯяд инналлоҳа юҳиббу собирин, иннама юваффа собируна аҷраҳум биғайри ҳисоб. Аллоҳро бин, зоти Аллоҳро бинен. Аллоҳ бо ҳамин қадар тавоноии бузургӣ чӣ мегӯяд? Ҳамроҳи касоне ҳастам ки, бин, ҳамроҳи касоне ҳастам ки онҳо сабрро пеша мекунанд. Аллоҳ ра бин, дӯст медорам он касеноре ки сабр доранд. Худованд мегӯяд замоне ки ман болои шумо як сахтӣ овардум, мушкилот овардум, вақте дар ин шумо сабр мекунед, бин, ҳеҷ амаледа ин қадар аҷру ин қадар савоб ман ато намекунам. Яъне агар мо шабанрӯза намоз хонем, шабанрӯза рӯза бигирем, ҳар рӯз 5 вақт дар масҷид бошем, тамоми молу мулкмона агар дар роҳи Худо садақа ҳам ки кунем, агар савобам бигирем, вале савобаш ба сабри дар мусибат баробар шида наметавонад. Дар ягон амал Худованд аҷри беҳисоба ваъда накардааст, магар дар мусибат вақте ки агар шумо сабр дошта бошед. Шоир мегуфт дар муҳаббат ҳар ки ӯ даъво кунад, 100 ҳазорон имтиҳон бар вай кунад. Чун бувад содиқ кашад бори ҷафо, чун бувад козиб гурезад аз бало. Аз ин лиҳоз ман бори дигар дуогӯ ҳастам ки Аллоҳи меҳрубон ҷамъи он бародарону хоҳарони гиромии мо ки дар ин қазои илоҳӣ, дар ин лаҳзаҳое ки ин ҳодиса болошон омаду ин дунёро падруд гуфтем ва иншоаллоҳ шумо дасти холӣ ба хонаи охират нарафтем. Ин ҳодиса барои шумо бисёр ҳадияҳои зиёде овард, барои шумо дараҷа овард, барои шумо мағфирати гуноҳ овард. Худованда дуогӯ ҳастам ки Аллоҳи меҳрубон раҳмату мағфираттон кунад. Худованда бозам дуогӯ ҳастам ки дар ин лаҳзаҳо барои шумо сабр, аз неъмати сабр Аллоҳи меҳрубон ато фармояд. Худои меҳрубона дуогӯ ҳастам ки Худованд ҷамъи бандагонатро аз ҳар як сахтӣ ва аз ҳар як мушкилотҳое ки ҳаст нигаҳ бидоред. Бародарону хоҳарони хеле гиромӣ, Худои меҳрубон дар Қуръон мо асоба мин мусибатин фи ларз вала фи анфусикум илла фи китабин мин қабли ан набраъаҳа инна залика ала Аллоҳи ясир. Сураи Ҳадид ояти 22. Мо чӣ мусибату мушкилоте дар замин биёрем, бин чӣ набудани борон бошад, чӣ хушк шидани зироатҳо бошад, чӣ набастани меваҳо бошад, ё ин ки чӣ мушкилоту чӣ мусибате дар ҷонҳои шумо, дар ҷисмҳои шумо биёрем. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд ки инҳоро мо, яъне ин ҳодисара, ин сахтиҳоро оли шумо ба дунё наомада, мо инҳоро аллакай сабт кардагӣ будем. Инҳо ҳама навишта шудаанд. Аз ин хотир ҳамаи мо, ҳарчи ба сари мо Аллоҳи меҳрубон навишта бошад, мо онҳоро хоҳем дид. Фақат як муомилаи паямбари гиромиро ки Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ дар китоби Мунаббиҳотш меорад, мега боре назди асҳобш омад ва асҳобша аҷоиб як саволи зебо кард: кайфа асбаҳтум, шумо мақсад чӣ хел, чӣ гуна саҳар бегоҳ мешавад, чӣ гуна рӯзгузаронӣ дорем, чӣ гуна вақтгузаронӣ дорем? Гуфтанд алҳамдулиллоҳи раббил-оламин ки Аллоҳи меҳрубон ин неъмати имонеро ки бар мо додааст, ин неъмати ҳидоятеро ки бар мо додааст, бо имону бо тавфиқу бо ибодат рӯзро сипарӣ мекунем. Паямбармон вақте инҳо аз неъмати имон гап задан, аз неъмати мусалмонӣ гап задан, аз неъмати муъминӣ гап задан, ҳазрат гуфт ва мо аломату имоникум. Гуфт одами имондор, яъне имон ба худаш нишонаҳо дорад. Метонем гуфт ки нишонаҳои имондоритона бигем. Инҳо дарҳол гуфтанд насбиру алал бало, нашкуру алал рахо, нарзо билқазо. قال انتم مؤمنون حقا. گفتند که در بلا صبر میکنیم، اگر الله مهربان شرایط خوبمون بیارد، ببینین در با او شکرگزاری میکنیم و هر قضایی را بین، هر مقدراتی که اگر در راست بنده آمده باشد، در او گفت چی هست؟ در او ما راضی هستیم. وقتی اینها را که پیامبر شنید گفت انتم مؤمنون حقا، شما حقیقتا مؤمن بودین. از این لحاظ به همه برادران و خواهران گرامی، وقتی دعوای ایمانداری و اسلامداری داریم، در این حالت ها ما ببین بازم به قدرت الله مهربان تسلیم شویم، باز هم توانایی الله مهربان را به چشم سر ببینیم که میتواند الله مهربان در یک لحظه برای ما و شما هر یک حادثه ناخوش را بیارد. هنمون حکمت پیغمبر سخنش که استعید للموت قبل نزول الموت، پیش از آن که مرگ به سراغتان میاد آمادگی داشته باشید، تیاری داشته باشید. ببینین هر لحظه به سر ما هر یک حادثه آمدنش بین آمدنش امکان دارد، ولی ما باید آمادگی داشته باشیم، تیاری داشته باشیم که با خودمان خجالت و افسوس و حسرت همراه خودمان به آخرت نبریم. خداوند بار دیگر دعاگو هستم که الله مهربان صبر ما نصیب گردانه و جمیع بندگانی در این حادثه گذشتگی را خداوند رحمت و مغفرت کنه. در شهر ای بوستانی کولاب ما خداوند فیض و برکات چه نازل کنه، آفت و بلاها را دور گردانه. در عوض این قدر مادرها، خواهرها، دادرهایی که از بین ما رفت، خداوند در عوضش باز برای این مردم شریف ما فرزندای را الله مهربان عطا فرمایی که از زمره مثل این بندگان که همه نفرهای خوبی بودن، نفرهای نیکی بودن، همه الحمدلله رب العالمین که بندگی تو را میکردن، خدای مهربان در عوضش برای این مردم ما باز هم از این نعمت فرزند نصیب گردانی. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين. يا